салом алайкум дӯстон. дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки ҷойи симкарта кор намекунад ё ин ки симкарта худаш кор намекунад. бародарон, мо чӣ хел фаҳмем? вақте ки пакет кор намекунад, ҳолатҳое мешавад ки ҷойи симкарта вайрона ё ки симкарта вайрона. мо чӣ хел фаҳмем бародарон? меню медирем, сини бар мерем, сетои плата файлда медирем, демгиш конфигурасияда медирем, кнопкаи кабутай боло кабутая бо клик мекунем, меҷиқемаш. Not dongle device. вақте ки бародарон not dongle device ки гуфт, дар ҳамин ҳолат ё симкарта вайронад ё ки ҷойи симкарта вайронад. бародарон, ду сабаб мешавад. вақте ки мо кнопкаи кабута ҷиқидем, not dongle device ки гуфт бародарон, дар ҳамин ҳолат ду сабаб мешавад. ё ҷойи симкарта вайронад ё симкарта худаш. барои инро фаҳмидан бародарон, мо чӣ кор мекунем? барои инро фаҳмидан мо аввал симкартаи нав мезанем. симкартаи нав мезанем, правека мекунем. дар ҳолате ки кор кард, значит ҷойи симкарта созай, симкарта вайронад. дар ҳолате ки заде кор накард, ҷойи симкарта мешавад ҳолатое ки ҷош кор намекунад, да, ҷойи симкарта дозӣ. хулоса ин буд чӣ гуна фаҳмем симкарта кор намекунад ё ҷойи симкарта кор намекунад. хулоса дар паноҳи Аллоҳ бошед.